салом бинандаҳои радиои озодӣ, имрӯз суҳбате дорем бо Бароти Абдураҳмон, нависандаи халқи Тоҷикистон ки 15 сентябр 75 сола мешаванд. Хуш омадед ба барномаи меҳмони радиои озодӣ. Зодрӯзатон муборак шавад. саломат бошед. Чаро таърихнигорӣ дар замони имрӯз мушкилтар шудааст? манзурам дар адабиёт. таърихнигорӣ кори мушкил аст, нозанин, сахт кори мушкил аст. масалан, ман ҳамин Исмоили Сомонира қариб 7 сол шуд менависам. ҳолин ҳамин қадар таърихномаҳоро кофтам, ҳамин қадар масалан муаррихо қатъи суҳбат кардам. намедонам зани Исмоили Сомонӣ чӣ ном дошт. Исмоили Сомонӣ чанд зан дошт. медонам ки 4 писар дошт. номи писарашонро ҳам медонам. лекин дар бораи занош ягон маълумот нест. ҳоло он ки дар бораи занои халифаҳо маълумот аст, ин душвор аст, бисёр душвор аст. масалан шахсияти 1000 сол пеша кушодан, ба масалан рагу банду пайванди он хуни нав дамидан, онҳоро зинда кардан, ин таърихнигори факт овардан аст. банда дар навиштани романи Куруши Кабир ин душвориро паси сар кардам. таҳрифи таърих рӯй медиҳад ва ҳадаф ҳар чӣ буда метавонад? назаратон дар ин бора чӣ аст? таърифи таърих дар адабиёт бисёр аст. масалан бубинед ки ҳамин шоирони дарборие ки мо доштем таърихан аз аҳди рӯдакӣ сар карда, масалан Хоқонӣ, масалан Фузулӣ, масалан ҳаман намедонам номошона, ино бисёр ҳастанд. инҳо ҳамин аспи оддира ба рахши Рустам баробар мекарданд. худи ҳамон қаҳрамона аз Рустам болотар мешумурданд. ин махсусан дар аҳди давлатдории салҷуқиё, дар аҳди давлатдории ғазнавиё, дар аҳди давлатдории қарахониё авҷ гирифт. акнун мо дар арафаи давлатсозиву давлатдорӣ қарор дорем. дар арафаи давлатсозиву давлатдорӣ қарор дорем. бубинед ки дар таърихи ҳамин истиқлолияту озодии мо 3 хати меҳварӣ ҳаст ки ҳамин 3 хати меҳварӣ бунёдгузории давлати моро масалан ҳидоят мекунанд. яке дар давраи Исмоили Сомонӣ ки ман роман навишта истодаям, ё ки масалан соли 19 мегирем, соли 20. ин давра ҳам давраи давлатсозӣ буд. давлатмардоне ки дар сари қудрат буданд, ман дар назар дорам Файзулло Хоҷаев, Абдуқодир Муҳиддинов, дигаро, инҳо асолати хешро фаромӯш карданд. давраи сеюм, давраи масалан истиқлолияти солҳои 92. бубинед ки соли 92 чӣ фоҷиаи бузурге рӯй дод. эмомалӣ Раҳмон вақте ки ба сари қудрат омад, аввалин дастурҳое ки дошт барои сулҳу салоҳ, барои ободонӣ, барои пешравии давлат талошҳо вардид. муҳоҷирора, гурезаҳову муҳоҷирои масалан фироркардагиро баргардонда овард. ҳамин чиро ҳам Шириншоҳ Шотемур ҳаракат карда буд, лекин натавонистанд. агар давраи имрӯзаро бо як марҳилаи замони пешин муқоиса кунем, шумо кадом асру қарнро метавонед бо вазъияти имрӯза муқоиса кунед? давраи Исмоили Сомонӣ ба давраи мо хеле қаробат дорад, чунки дар ҳамон даврае ки солҳои 20-24 давраи давлатсозӣ буд, сару по ҳама туркгаро шуда буданд, туркпараст шуда буданд. ҳатто забони давлатӣ бо фармони Файзулло Хоҷаев забони туркӣ шуд аввал соли 21-22, баъд соли 24 забони узбекии чағатоиро забони расмии давлатӣ эълон намуданд. ва забони тоҷикӣ ному нишонаш набуд. мактабҳои тоҷикӣ вуҷуд надошт. ва даврае ки масалан мо давлатсозӣ доштем, ҳамин мушкилиҳо ба сари мо омад. мо ба ҷанг гаравидем, ба якдигаркушӣ гаравидем. масалан бисёр душвор буд аз ин фоҷиа баромадан. шукрона мекунем ки дер ҳам бошад, дар байни 5-6 сол мо сулҳ бастем, ватана обод кардем. ина чашм пӯшидан дар кор нест, ина эътироф кардан дар кор, ина дидан дар кор, аз ин ҳаловат бурдан дар кор. баъзан ҳаст норасоиҳо, нерасоиҳо дар ҳеҷ куҷо нест. масалан ман бисёр ифтихор мекунам ки дар ҳамон майдони озодӣ дар пушти ҳайкали Исмоили Сомонӣ
بسیار رمزهای دولتی، نشان دولتی، پرچم دولتی، کتابخانه ملی، مثلا آثارخانه ملی، امروز تئاتر ملی برپا شده است. همه اینها دستاوردهای مثلا همون خودشناسی ملی و دستاورد دولت ملی ما هست. استاد، همین اثرها یا پارچه هایی که در گذشته نوشتید و به نظرتون درست نبود و شاید از اون خجالت میکشید و یا برعکس از اون اثرهایتون نام برده میتوانید که خوشتون میآید؟ اکنون بنده وابسته به همون طلبات زمان و وابسته به درخواست دور اثر میآفرم. مثلا ببینید که وقتی که سالهای 92-93 ما به استقلال رسیدیم، مردم بیشتر تلاش داشتند که همین آثار مادی را به دست بیارند. مثلا مغازه ها، کارخانه ها، زواد ها، بیناها، استقامت ها را خصوصی کرده مثلا وای کنند. فرهنگ مثلا گویم معنوی یا که مثلا فرهنگ اصالت تاریخی، اصالت ملی قریب یک طرف موند. بنده در همون دوره بحثا درباره آریایی شروع گردید، دولت آریایی، و ما ایران مثلا میراثبر واقعی همین آریایی شده بود. وقتی که ایران میگویم همه گمان میکند که همین ایران است، حالا که ایران واقعی در اینجا هست. همون آریایی در اینجا به کمال رسیدن، وطن آریایی در همین جا هست. ما نیاز پیدا شد که صدا بلند کنیم. من نوشتم رمان کوروش کبیر به اون خاطر که ما هم وارث کوروش کبیر هستم. من همون رمان نوشتم و خود را میراثبر واقعی آریایی ها، میراثبر کوروش کبیر در تاریخ معرفی کردیم و سرفراز هستم که این اثر با فارسی چاپ شد. من سزاوار مکافات رودکی گردیدم برای همین اثر و هرگز پشیمان نیستم و بسیار خوشحال هستم. و برابر این من ده ها اثرهای تاریخی نوشتم. مثلا اسکندر و سپیتامین که در تئاتر اکادمی لاهوتی به صحنه گذاشته شد، کوروش و تومیرس که در تئاتر اکادمی بروم لاهوتی به صحنه گذاشته شد. من مثلا پشیمانی ندارم، از کسی گله ندارم. این نویسندگی عشق است، نویسندگی مهر است، نویسندگی این هوس است، نویسندگی آرمان است. برای همین من از نویسندگی چیزی یاد طلب ندارم، نه ثروت طلب دارم، نه یگان چیز دیگر. به خاطر همون طلبات معنوی خودم به خاطر ملت ایجاد میکنم. سلامت باشید. رمان های شما بیشتر تاریخی هستند و همچنین از دوره های قدیم حکایت میکنند. آیا فرو رفتن به عمق تاریخ به معنای فرار از زمان خود نیست؟ نه. من اثرهای زمانوی بسیار نوشتگی هستم. همون حکایه هایی که شبهای مهتابی بود، این 5 حکایه را در بر میگیرد. یک تاش قصه است، کیمیوکا، همش موضوعهای زمانوی هست. بعد رمان دیگری دارم، پویست دیگری دارم، دولت سرم مادر. این زمانوی هست. درباره همون سیمای تیپی مادرها، سیمای نفرایی که از دیها به شهر می آیند، با مشکل ها دچار می شوند. مثلا مسئله خانه، مسئله کار، مسئله زندگی، مسئله تلاش ها برای موقع و مقام. مسئله دنیای رمان دیگری من دنیای سبز عشق است که برای این من مکافات دولتی به نام عینی گرفتم در ساحه نثر. این اثر هم اثر زمانوی هست. من اثرهای زمانوی بسیار دارم و آخرین اثر من نمرای اعراف است. و آخرین اثر من نمرای اعراف است که درباره این من قریب 15 سال کار کردم. این نمرای اعراف تاریخ استقلال ما هست. تاریخ مبارزه ها برای استقلال، برای بیداری، برای دولتداری و دولت سازی نوین رسیدن است. در اینجا سیمای اکثر سیاستمداران تجسم یافته است. از همون عالم جنایت سر کرده تا عالم امنیت و عالم ملیسا و عالم ضیائیه و شاعران و نویسنده ها. تا امروز بسیاری ها میگن که کتاب درباره حادثه های سالهای 90 در تاجیکستان، جنگ داخلی تاجیکستان، همچون یک کتابی که بی‌طرفانه نوشته شده باشد روی چاپ نیامده است. خود شما در این باره چیزی نوشتید؟ در همین
дар ҳамин китоб ман барои шумо меорам. бубинед ки китобнома ва осори истифодашуда, китобнома ва осори истифодашуда тамоми китобҳое ки дар ҳамин вобаста ба ҳамон янги шаҳрвандӣ иншо шуда буданд, ман ин ҷо истифода кардам. ин китобнома қариб 60 китоб аст. аз 60 адабиёт истифода кардам. ҳамон нафарое ки масалан ҳамон китоби Сафарали Кинҷиаев аст, табаддулот. масалан китоби Абдулов аст, Роҳи беҳбуд. масалан китоби Бозор Собир аст, Хуни қалам, Шашми сафедор. масалан китоби Генис аст, Субхарои Нада Кончат. ҳамин ҳамаи дафтар китобое ки дар ҳамон давра чоп шуда буданд, ман истифода кардам, муқоиса кардам, баркашидам ва фикри худама, масалан андешаи худама дар ҳамин китоб овардам. ҳамон муборидаҳои давлатсозӣ, муборидаҳои талошҳои тарафкашӣ, талошҳои масалан мансабхоҳӣ, мансабталошӣ, масалан ифротгароии динӣ, ҳамаш ҳаст дар ҳамин ҷо. баъзеҳо мегӯянд ки навиштан дар мавзӯи таърихи кӯҳан ба нависанда амният медиҳад, ӯ зери танқид қарор намегирад. назари шумо чӣ аст? ҳамин романро навиштам. дар ҳамин роман бисёр чизое ҳаст ки масалан чӣ мегӯянд, тасвири давраи муборизаҳои дутарафаву сетарафа барои расидан ба қудрат аст. ман навиштам, чоп шуд. мана марҳамат хонед. дар ин ҷо масалан рақибо ҳастанд ба ҳамдигар, сиёсатмадорое ҳастанд ки ба ҳамдигар рақиб ҳастанд. муборизаҳо дар ҳамин ҷо таҷассум шудааст. муборизаҳои давраи истиқлолхоҳӣ, давраи давлатсозӣ таҷассум шудааст. симои Аслиддини соҳибназар аст, симои Сафарали Кинҷиаев аст, симои Набиев аст, Маҳкамов аст, ҳамаш ҳастанд дар ин ҷо. ман масалан ягон мушкиле надидам, чоп кардам. шумо ба шӯҳрат ва таблиғ чӣ назар доред? зоҳиран дар пайи таблиғи худ ва осуратон нестед. шӯҳрат кушанда ҳаст. агар одам тавонад аз шӯҳрат гурезад, беҳтар аст. шӯҳрат ин гӯем ҳамон пойдевори сунъии коғазӣ ҳаст. пойдевори коғазӣ аст ки дар болои ҳамон мебарои як вақт намефаҳмӣ, аз боло меафтӣ. барои ҳамин дар болои замин гаштан, замин устувор аст. дардҳои замона шуморо ба ташвиш намеорад? ман масалан оптимист ҳастам. замонара хай мумкин ки дар масъалаи технологияҳои навин камтар хафо мондагӣ бошам, лекин рӯҳу равони имрӯз ки ҷаҳони сармоядорӣ аст. мо давлати сармоядорӣ ҳастем, ина эътироф кардан дар кор. чунки моликияти давлатӣ аз миён мондасту кам мондааст. моликияти хусусӣ бубинед ки қариб 78% буҷети давлат аз ҳисоби моликияти хусусӣ аст. нишонаи чӣ аст? нишонаи давлати сармоядорӣ аст. 22% дигар аз ҳисоби давлат. яъне ки нақши давлат оҳиста оҳиста масалан мавқеи худаш аз байн айдаст дода истодааст. дар мо масалан бозори китоб нест, бозори кино нест, бозори масалан лекин замона тақозо мекунад ки ҳамино бошанд. масалан агар нашриёто дар байни нашриёто рақобати солим бошад, мубориза мебарам барои чоп кардани асари ман ва ман ҳаққи қалам метиҳам. ҳоло ки мо қариб ҳаққи қалама намебинем. яъне бозор бояд бозор рушд вай кунад. бозори масалан баъзе матову коло рушд дорад, лекин ҳанӯз ба фарҳанг рӯ наовардааст. ҳамин бозор ба фарҳанги масалан театр, ба фарҳанги кино, ба фарҳанги чопи китоб, ҳатто ба воситаҳои иттилооти омма. воситаҳои иттилооти омма ҳам масалан рақобати сахту шадид надорад. чунин андешае ҳаст ки имрӯз аксаран ба илмҳои гуманитарӣ таваҷҷӯҳ доранд ва ба илмҳои дақиқ не. ба назаратон мушкил чи аст ки ҳамон ишқи математикаву физикаву химия вуҷуд надорад? шояд барномаҳои мактабӣ иваз шаванд? ҳукумат қарор қабул кард. ман рақами қарорро намедонам дар бораи рушд додани бахшҳои масалан илмҳои дақиқ.
ҳатто талошҳо мактабҳои ҷудогонае ки масалан мисли мактабҳои ҳотампеве бояд шумора афзуда шавад дар нақшаи умумӣ ҳаст. замона тақозо дорад ки мо бояд фақат дипломи мактаби олӣ нагирем. мо бояд мутахассисҳои бозоргир, мутахассисҳои ба дархости бозор мувофиқ, ба талаботи бозор мувофиқ, мутахассисҳои сатҳи ҷаҳонӣ аз мо бирояд. масалан бибинед ки донишҷӯҳои мо дар лондону дар дигар кишварҳо медалҳои тилло мегиранд, ҷои аввал мегиранд. яъне ҳаст, лекин ҳамон густариш наёфтааст, оммавӣ нашудааст. барои ҳамин гумон мекунам ки яке аз талошҳое ки барои пешрафти давлат аст, густариши илмҳои масалан дақиқ мебошад. технологияҳои навин, дастовардҳои навини илм, масалан пешрафтҳое ки ақаллан мо ҳамон технология ва техникае ки аз берун меорем ҳамра истифода бурда тавонем, сарфаҳм рафта тавонем, ин барои мо масалан ва оянда замина мегузорад. охирон китобе ки хондед кадом аст ва ба насли ҷавон кадом китобҳоро тавсия медиҳед? китоба тавсия намедиҳам. завқ ҳар хел аст. масалан ман тавсия медодам асарои ҷек лондона, асарои Чингиз Айтматова, асарои Ҳемингуэя, асарои Фазлиддин Муҳаммадиёва, асарои Ҷалол Икромира. Ҷалол Икромӣ таърихи Бухороро бисёр зебо навиштааст. дар ҳамон асари сегонааш, масалан духтари оташ, 12 дарвозаи Бухоро, тахти Вожгун, ин таърихи Бухоро ҳаст. омӯхтани асарҳои гузаштаҳо аз Айнӣ сар карда то Улуғзода барои ҷавонони мо бисёр муҳим аст. ташаккур барои як суҳбат. бинандаи азиз, суҳбате доштем бо нависандаи халқи Тоҷикистон Бароти Абдураҳмон.